این омодагии ҳайати хор ё ҳамсароёни театри давлатии опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ ба нахустнамоиши оперетаи Куршапарак бастакори австриягӣ Йоган Штраус аст ки рӯзҳои наздик дар саҳнаи театр пешниҳоди тамошобинон хоҳад шуд. Тавре маълум аст, дар театри опера ва балет таҳияи аксар спектаклҳо дар ҳамдасти гурӯҳҳои ҳунарӣ сурат мегирад ва нақши ҳамсароён низ дар ин самт ниҳоят бузург аст. хор маънои дастаҷамъонаро дорад ва дар санъати мусиқӣ гурӯҳи сарояндагонеро меноманд ки дар якҷоягӣ ин ё он сурудро замзама мекунанд. Аммо ҳамин гурӯҳи ягона нишонаи хор нест. Дар ин ҷо бояд садоҳо гуногун бошанд. Аниқтараш хор аз 4 садои асосӣ иборат аст. Дар ҳар яки ин гурӯҳҳои овозӣ 2 ва ё зиёда нафар бояд иштирок кунанд. Хорсароӣ ба 2 гурӯҳ тақсим мешавад: хори касбӣ ва ғайри касбӣ. Ана хори касбӣ ба 4 гурӯҳ хонда мешавад ва 4 овоз хонда мешавад, яъне тенор, альт, сопрано, бас. ҷое як гурӯҳ садо мебарояду ҷои дигар ҳама дар муттаҳидӣ. Ҳамаи ин овозҳо дар якҷоягӣ хорро ташкил мекунад. Садои занона низ қисми таркибии ҳамсароиро ташкил мекунад. дар хор овозҳои занона ба 4 қисм ҷудо мешаванд: сопранаи 1, сопранаи 2 ва овозҳои поёнӣ бошад алти 1, алти 2. дар баробари сарояндагии гурӯҳҳои хор дар таҳияи намоишномаҳои театрӣ низ саҳми назаррас доранд. қариб аксари намоишҳое ки дар театр мегузаранд, хор иштирок мекунад. Ба ғайр аз сароидан, хор дар нақшҳои умумии спектаклҳо, дар намоишҳо бозӣ мекунад. шунавои хуб, зарб ва хотироти хуби мусиқӣ аз шартҳои асосӣ дар овозхонии ҳамсароён аст, мегӯяд сархорместри театри опера ва балет Елена Тилоева. мо кӯшиш мекунем ки хатмкунандагои коллеҷи санъати ба номи Аҳмад Бобокулов ва консерваторияи миллӣ мебошанд. мо хатмкунандагоро ҷалб мекунему, агар ҳамон ба шартҳое ки ман номбар кардам мувофиқ ҳастанд, мо қабул мекунем корда ва ҳозир шумо агар аҳамият дода бошем ки қариб 80% ҳайати ҳамсароён аз ҷавонон иборат ҳастанд. дар соли ҷавонон ба сафи ҳамсароёни театри опера ва балет чанд нафар ҷавонон низ дохил шудаанд. хаткунандаи консерваторияи миллии Тоҷикистон ҳамин сол хатм кардам. ман ба хеле хорсароӣ маъқул буд. хостам ба хори инҷа биёям хорсароӣ кунам. ба ман хеле маъқул аст. ин дастаи санъаткорон қариб дар ҳама чорабиниҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ иштирок намуда ҷоизадори озмунҳои байналмилалӣ аст. соли гузашта ҳайати ҳамсароёни театри опера ва балет пас аз иштирок дар 13-ум фестивали байналмилалии ҳамсароён дар шаҳри Пекини ҷумҳурии Мардумии Чин бо ҷоиза ба ватан баргашта буданд. аз ин омодагии ҳамсароён метавон гуфт ки намоишномаи Куршапарак дар саҳнаи театри опера ва балет рӯзҳои наздик аншлагро ба вуҷуд хоҳад овард.